барои чӣ пешравӣ нест? бисёриҳо ҳамин савола метиҳанд. барои чӣ пешравӣ нест? ман як моҳ шид ҳаминҷа даём, ё ин ки 3 моҳ шид, ё ин ки 5 моҳ шид, ё ин ки 1 сол шид дар ин Фаберлик кор кардесам, лекин тамоман пешравӣ нест. сабабш дар чи ай? ман имрӯз мегӯям ки сабабш дар чи ай. пешравӣ барои он нест ки ту худовандро фаромӯш кардаӣ. пешравӣ барои он нест ки ту мақсадҳои бузурги худатро фаромӯш кардаӣ. пешравӣ барои он нест ки ту тамбал шудаӣ. намехоҳӣ ки дигар сидқан аз ҷои хеса кор кунӣ. як бор ана ҳамун шахсияте ки аввал хоҳиши кор кардан дошт, мехост ки сар кунад ана михел кора, мақсадҳои бузург дошт, мехост ки зиндагиаша иваз кунад, дигарора зиндагиша иваз кунад, кӯмак кунад. як бор ана ҳамун шахсията ба ёд биёр ки чӣ хел энергияи қавӣ дошт, ки чӣ гуна бизнеса зур сар карда буд, чӣ гуна мотиватсияи олӣ дошт. ку ҳамун шахсият? ҳоло ҳамун шахсият дар дохили худат дида истодаӣ? пешравӣ барои он нест ки ана ҳамон одамое ки командаи ту дар омадагӣ ҳастанду ба ту ниёз доранд ки ба ёда роҳ нишонтӣ, дастгиришон кунӣ, омӯзишон тӣ, лекин ва ёро партустагӣ рафтагӣ, дига аҳамият наметӣ. як ду рӯз қатишон кор кардӣ, ҳамин хел тамом. пешравӣ барои он нест ки ту шахсияти худата гум кардаӣ. медонӣ чӣ? агар ту ҳамин хел давом додан гирӣ, ҳеҷ вақт дар зиндагии ту дигаргунӣ рух наметиҳад. агар ту ҳамин хел давом додан гирӣ, ҳеҷ вақт зиндагии ту иваз намешавад. ба шиштану баҳона ҷустану ин ки нашидесай, айдаст наомадесай, ҳама отказ кардесай, ин чӣ қабул намекунад, ба ин хели сухан кардан ҳеҷ вақт пешравӣ намешавад. баҳона ҷустан ояндаи тура, орзуҳои тура амалӣ кардан наметонанд. баҳона ҷустан фақат онҳоро мекушанд. пас хуб фикр кар ки дар чӣ умрата сифарӣ мекунӣ. хуб фикр кун. чӣ хаёл кардӣ ки осон аст? чӣ хаёл кардӣ ки ҳама қабулат мекунад? чӣ хаёл кардӣ ки ҳама ҳамин хел даридакара мебиёянд, мегӯянд ки тамом аки биё сар мекунем, мо қати сар мекунем, кора тез сар пешравӣ кӯ. ҳамин хел хаёл кардӣ? не, ягон кор ин хел осон нест. ва ин бизнес ҳам одамои халиявчика дӯст намедорад. одамое ки биёянд инҷа пора болои по монану гӯянд ки биёр даромадака, кӯдак ҷои пули Фаберлик биёед, ман мегирам пули қаразход кунам. ин бизнес хеле одаморо дӯст намедорад. и худованд ҳам хеле одаморо дӯст намедорад. то ту нахези, ҳаракат накунӣ, аз пайи ризқат нашавӣ, худованд барои ту ҳичӣ наметиҳад. ба умед нашав. барои ҳамин ҳоло ҳам вақт аст ба худ биё. ана ҳамун шахсияте ки орзуҳои қавӣ дошт, мақсадҳои қавӣ дошт, ана ҳамун шахсията дар дохилат хоб аст. вай бедор кун. худованда ба ёд биёр, аз худованд бихоҳ, дуо кун. эй худоҷон, барои ман роҳ нишон деҳ. дуо кун. эй худоҷон, мара кӯмак кун ки дар мақсади мондаи худ содиқ бошам. мара кӯмак кун то ин ки ин шахсиятҳое ки ман даъват кардам, ваёра кӯмак карда тонам, то ин ки пешравӣ кунанд, то ин ки як чиз ёбанд, зиндагишона пеш баранд. эй худоҷон, мара кӯмак кун, мара сабаб кун ки сабаби зиндагии ивазшавии дигаро шавам. мара сабаб кун ки дигароро кӯмак кунам, то ин ки шахсияти худашона дар ин зиндагӣ ёбанд. ана ин хел дуо кун. ба шиштану баҳона ҷустану гуфтан ки намешавад, дар ҳақиқат намешавад. ира ҳеҷ вақт фаромӯш накун. пас вақти он расидааст ки камакакам бошад ба худ биёӣ. ин хел намешавад. бо ин роҳ ту танҳо худата фиреб карда истодаӣ, ҳеҷ каса не. ту агар имрӯз ин бизнеса партофта равӣ,
фарду ба ҷои ту касе пайдо мешаваду бо кора пеш мебарад. аммо ту дар ин ҷо шахсияте мемонӣ ки худата фурӯхтӣ, мақсадои худата фурӯхтӣ, ояндаи неки худата, ояндаи неки падару модару фарзандоната фурӯхтӣ. ту ба ду чашмат дида будӣ ки дар ин ҷо мешавад ки пули калон кор карда, дар ин ҷо мешавад ки зиндагиро иваз карда, дар ин ҷо мешавад ки мақсадои бузургат дарасида, дар ин ҷо мешавад ки хайр карда. пас чаро накардӣ? пас буздир будаӣ, танҳо шахсияти худата фурӯхтӣ. тамом. бахшиш дӯстони азиз, барои камтар суханои дағал, барои камтар суханҳо агар сахтонам расида бошад, лекин ман маҷбур будам ки амиз хеле гапҳоро гап занам. барои чи? барои ки вақтҳои охир бениҳоят ами хеле саволҳои бисёр ҳастае ки барои чи мо пешравӣ намекунем, ҳам қадар ҳаракат кардесем. сабаби асосие ки пешравӣ намешавад дар гирду атроф, дар одамо накобед. сабаби асосӣ дар шахсияти худи шумо аст. шумо то худатона дигар накунед, дохили худатона, дунёи дохилии худатона дигар накунед, дар зиндагии шумо, дар бизнеси шумо дигаргунӣ намешавад. барои ҳамин хезед аз пайи дигаргун кардани шахсияти хеш шавед. хезед болои шахсияти худ кор кунед. хезед, ҳоло ҳам вақт аст. саломат бошед дӯстони азиз. агар навор ба шумо писанд омада бошад, ҳатман ба дӯстонатон равон кунед, лайки шедритонро фаромӯш накунед ва фикрҳои худатона дар зери навор нависед ки барои чӣ одамо дар фаберлик пешравӣ намекунанд. ин барои мо бениҳоят муҳим аст. то бозид бо мо бимонед.